чӣ гап шуд? Як рӯз шодиву хурсандӣ, рӯзи дигар хомӯшу бесадо аз сомонаҳои интернетӣ пок кардани саҳифаҳои шахсӣ. Медонед гап дар бораи кӣ меравад? Шафтулӯи гап Фараҳноз Шарафова аст, ки пас аз як рӯзи хонадуршавӣ тамоми сайтҳои интернетии худро пок намуда, ҳамагиро моту маҳбуд гардонид. дору барои простатит, мардумагиро ба қувват кардан, фоизи маниро зиёд кардан ва инчунин шахсоне ки гардиши хунашон безеб аст метавонад гардиши хунро хуб кунад, ҳамиятро низ нағз мекунад ва ҳамчунин шахсоне ки пойҳояшон раг мекашад ба онҳо фоида дорад ва муҳлати ҳамхобагиро низ дароз мекунад. кадоме агар заказ кардани бошад дар комментария M+ нависед. худи ҳозир мо ба шумо рақамҳои телефони худро равон мекунем. дар качестваш ва оригинал буданаш кафолат дода мешавад. ба хонум Фараҳноз чӣ шуда бошад? мишмишҳо буданд, ки ӯ баъди издивоҷ пурра тарки саҳна мекунад, пурра аз интернет меравад, дигар ба тӯи маъракаҳои мардум намеравад, дигар эҷоди тоза намекунад ва дари санъатро ба рӯи худ маҳкам мекунад. наход ин шунидаҳо асос дошта бошанд? наход дигар Фараҳнози зеби маҳфилҳоро рӯи саҳна намебинем? Не, ин хел нодуруст аст. муҳаббату ишқи ҳунарро дар дили тамошобин мисли донаи гандум реша давондиву ногаҳонӣ ва бехату хабар тарки саҳна намоӣ. шумо чӣ назар доред? домод зур баромада бошад ё баъди тӯи андешаҳо дигар шуду бону Фараҳнозро зиндони хонагӣ намуд? На, бовар нокарданист. Фараҳноз Шарафова шояд дер ё зуд барои саҳифаҳои худро аз интернет пок намуданаш шояд ҷавоб гӯяд. ногуфта намонад, ки як рӯз қабл ин бонуи ҳунар тӯи осмон каф намуда тамоми меҳмонон аз қабили ровиён, овозхонҳо ва аҳли санъату мусиқиро ба тӯи хонадоршавиаш таклиф намуда издивоҷашро ҷашн гирифта буд. тӯи ӯ бо дабдаба гузашта бошад ҳам, вале то ҳол мардум хабари арӯсии бону Фараҳнозро дар интернет тамошо доранд. ба канали Меҳробро обуна шудану лайку коммент намуданро фаромӯш насозед. оё ӯ шавҳар карда тарки саҳна мекунад? با من دیگه قهری نکن دو چشمکم پری نمای. рост аст ки бо муин алмоси эронзамин бадиҳа месарои ғайриоддӣ аст. чӣ суруди замзама накунад наздики миллионро мегузарад. дар як ҷо мегзарем, як одоб тамиз, як камтарак рафтори хуба ёд бигирем. салом ба ҳама тамошобинони канали Меҳроб Про ошуност. ҳар сарояндае ки ному шӯҳраташ баланд аст, хоҳ нохоҳ овозаҳои зиёдгирди номаш давр мезананд. яқинан бояд қайд кард, ки Фараҳноз дар кишвари мо бо ҳусну ҷамоли зебо ва садои дилнишинаш азизи пиру барност. пас аз овозаи ба садама дучор гаштанаш боз овозаҳои дигар гирди номаш чарх заданд, ки имрӯз паи ҳақиқати ин ҳама сараш даст кашид. Фараҳноз шавҳари пинҳонӣ дорад? Фараҳнозро аз рӯи кадом кирдораш бад диданд? оё ӯ шавҳар карда тарки саҳна мекунад? рост аст ки бо муин алмоси эронзамин бадиҳа месарояд? ин ҳама овозаҳо ҳафтаи ҷорӣ ба дасти мо расиданд ва мо дарҳол паи ҷустуҷӯ ва ҳақиқат гаштем. با من دیگه قهری نکن دو چشمکم پری نمای. به حال من رحم بکن سینه سر با سر علمه. ин ҷавон духтари зебо ки нигоҳаш мафтункунанда асту чашмонаш бинандаро об мекунад, зодаи ноҳияи Восеи вилояти Хатлон буда дар оилаи одамони зиёӣ ба дунё омадааст. шавқи беандозаи санъат замоне дар вуҷудаш такон хӯрд, ки ӯ ҳамагӣ 16 сол дошт. дар маҳфилҳои мактабӣ бо садои ширинаш баромад мекард ва баъдан дар синни 18 солагӣ рӯи саҳнаи калон пайдо шуд. аввалин сурудашро ёд доред? суруди зангирум ҳамроҳи овозхон Азизбек Ҷураев садо дод. бо клипи зебо ҳарду тавонистанд диққати 8 миллион нафарро маҳз аз ин суруд ба худ ҷалб созанд. баъдан боз бадиҳа бо Аҳлиддини Фахриддин суруди дарди дил сароида дар дили 2 миллион тамошобин маъво гирифтааст. درد دیلم را هستی تو درمان. дар мисоли ҳаёти шахсиаш дар ягон ҷо ҳамсӯҳбат нашудааст, зеро намехоҳад таваҷҷӯҳи ҳама ба ҳаёти шахсиаш банд бошад. касе аз ишқи ӯ рӯй нагардонидааст. шавҳар карда тарки санъат карданаш ягон асоси воқеӣ надорад. шавҳари пинҳонӣ доштанаш тамоман нодуруст аст. аз рӯи кадом кирдораш бад дидан бароям мо норавшан монд. то ҷое медонем Фирӯза Ҳофизова аз хубиҳои Фараҳноз ва аз одобу рафтори намунавиаш чанде пеш баромад карда буд. дар як ҷо мегзарем, як одоб тамиз, як камтарак рафтори хуба ёд бигирем. дар ҳақиқат Фараҳноз шахси ғайриоддӣ аст. чӣ суруди замзама накунад наздики миллионро мегузарад. сурудҳои беҳтаринаш марав аз ман ки пушаймонам, маро бибус, бачаи ёвон, бевафо ёрам, қаҳрӣ накун
ва ғайра буда мавқеи ҳунари Бону Фараҳнозро миёни мардум баланд бардоштааст. Фараҳноз пас аз садама ҳоли хуб дорад. тӯю маъракаҳояш кам нестанд. ӯ чанд рӯз қабл шоҳҷоизаи барги тиллоиро соҳиб гашт. меравам аз ту аз зиндагият хор мешавӣ, барои дидани рӯям ту бедозор мешавӣ. ҳамошикам макун ту ҷангам, бо ҷафои худ мазам ба сангам. дӯстони азиз, як бародар барои шумо тавсия метавам ки хонаҳоро дар иҷора ва хонаҳоро ба фурӯш мегузорад дар шаҳри Бохтар. ин ҳамҷа силкаи канал шовози меброяд, бадурем подписатсия кунед. фақат мухлисои канали Меҳробро дар комментарияш айнои Меҳроб салома бинависен. хонаро ба тарзи шаҳрномавӣ дар квартиранто меспоро фақат одамои боваринок да ва дар каналаш фақат видеое ки дар бораи хона фурӯшиву хона харидан, хонаҳои арзону дастраса тамошо кунед. бачаи дилтона биёвен бигирен. ҳатман ба канали бародар бадурем подписатсия кунед.